benihoyat xursandman. дар O'zbekiston imomi masjidi shahri Toshkent Shermurod Tog'ay az vazifaаш barkanor shud. Vaqtinchalik hozircha o'shanlarni joyiga qo'yib qo'yamiz. Пас аз барканор шудан Шермурод Тоғай байоноте дод, ки дар он ӯ маъмурияти рӯҳонии мусулмонони Ӯзбекистонро дар фитнаҳову ришвахӯрӣ айбдор намуд. худи Шермурод Тоғай бошад бо баромадҳои ахмақона ва бо дастгирии режими сиёсии Ӯзбекистон машҳур мебошад. Bugungi kunda yurtimizda juda ham katta bir islohotlar, o'zgarishlar bo'lyapti. Yurtboshimiz tomonidan Масалан, соли 2017 ӯ таклиф намуд, ки нисбати аъзоҳои гурӯҳҳои гуногуни исломӣ ҳукми қатл ворид карда шавад. yurtboshimizni sa'y harakatlari, g'ayratlari инчунин имоми мазкур бо шеърҳои худ нисбати раисҷумҳур Шавкат Мирзиёев машҳур аст. мушоҳидон қайд мекунанд, ки ҳарчанд Шермурод Тоғай сиёсати ҳукумати Ӯзбекистонро дастгирӣ намояд ҳам ба маъмурияти рӯҳонӣ баромадҳои лаганбардории ӯ таъсир нагузошт. баръакс, аз ҳад зиёд чоплусии ӯро ҳамчун хатар барои худ донистаанд. дар натиҷа имоми тамаллуқи аз ҳад гузашта бо ғавғо барканор карда шуд. beni rahbariyat chaqirib vaqtinchalik